ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шаҳри Исор қарор дорем. аз ин тараф бозори масоли сохтмонӣ 8 микрорайон, дар инҷо бошад автовокзал маркази шаҳри Исор ва аз ин тараф бошад баромад аз Исор ва дохили шаҳр. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёре бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 4 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар дуюм ошонаш ҷойгир мебошад, дар назди роҳ ҷойгир аст бино. марҳамат, дохили подъезд ва худи хонаи фурӯшӣ. духонага сехонага кардагиянд бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. навормона ҳатман то охира тамошо кунед ва дар сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. аз ин тараф ошхона, ҳуҷраи хоб ва меҳмонхона. аз меҳмонхона шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона дӯстони азиз. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. таъмир дорад, фақат мехаред, медорену зиндагӣ мекунед. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозор ва дигар чизҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. чӣ хеле ки гуфтем, духонага сехонага кардагиянд, яъне ошхона ба балкон гузарондагӣ ва худи ошхонаи сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ кардагиянд дӯстони азиз. ин бошад сеюм ҳуҷра. ва дар ин ҷо бошад ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. мегузарем ба ҳоҷатхонаву ҳаммом. нархи хона бошад 350 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 5176 мебошад. ватсап доранд аз номи канали Dom TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.